салом алейкум подписчикони азиз. Умедворам ки хубе ҳама каса. Худо ҳамату соз бошед, тинҷ бошед, тинҷи шумо тинҷи моай. Як навори хубу ҷолиб пешкаши шумо кардем. Раҳмат барои дастгиритон ки шумо моро дастгирӣ менед. Гуфтем ки подписатсияи шумо, лайки шумо пешравии кори моай ки то ки наворҳои хубу ҷолиб, молҳои хуб ба навор бо бисёртар гирифта шавад. Як моли хуб ғнаҷини нозоида, ғнаҷини биғз пешкаши шумо менем ки мол дар ҳолати хуб қарор дорад. Мол бародарони азиз 6 моҳа зоитар биғзад. Гусараш даст намезана, синаш клет дора. Зотши зоти хубай. Дандони гусалагӣ партфагӣ нест оли бародарони азиз. Мола ҳамаша тамошо кунед, саломатиш, хурданаш ҳамаш кафолат дода меша, аҳлиш беҳад аҳлайда, мол ба дараҷаи олиш аҳлая ки хеле моли аҳлам кам меша бародар. ҳоҷати таъриф ҳам нест. ҳозир мо ай ҳисоби аҳлиш мебинем. шумо тамошо кунед бародароне ки чӣ хел мол аҳлай. ҳозир мо синаи мола нишон метиҳем, ай пеш, ай қафо, баъд меҷӯшем мебинем мола. Ина ай тарафи пеш синаи мол. Чӯчакҳои гов, ғнаҷина бине ки чӣ хел чӯчаи хуб дорад. Мо камера ба пеши чӯча бурем. Ина меқапем мебинем бародарон. Ина пешаки синарам дам кардаги не. Тамошо кунед чӣ хел бародарони азиз. Ҳамаи чӯчош 4 та чӯч хадавоянд. Нигоҳ бародари азиз, чӣ хел мол дар ҳолати хуб қарор дорад ки аҳлай ба дараҷа ба синара чӯчоша ғнаҷини нозоида чӣ хел чӯчои хуб кардагия. Инаи бародарони азиз нофи мол. Ина ягон ҷой чиш нест. Ина худаш ноф дора. Ҳамин нофам гуфтем ки бо такрор шавад бародарони азиз ки нишонаи хуби мола. Ина тарафи қафои мол. Рӯҷои синара би. Ина бародарони азиз тамошо кунед бибинед ки рӯҷои синаи гоби қафо чӣ хел кашоли хушрӯ. ҳамин синаи хуб мена аввалаш худо ҳамин мол. Ина қафоро меқапи намеҷим ба. беҳад дар ҳолати хуб қарор дора мол. Камтар чишмаи раҳ мегарад. Тамошо кунед бародарони азиз. Синаи гова. Ина қафои мол. Ина қафош. Бо як бор дигар нишон метиҳем синаи гова. бародарони азиз бинед ки чӣ хел ай қафорам синакш дам кардааст. хушрӯ ай синаш чӯч пари хуби хуб дора. Сами гиларне ки синаи гов сафедай хушрӯ меояд мола. Ина бародарони азиз ай тарафи чапи мол. Ай тарафи чапам ки барои мола биқапем мол намеҷим ба. ай тарафа меқапем озод нотарсидаира меқапӣ, нотарсида калон меқапам, майда меқапӣ фарқ надорад. чӣ хели одаме ки меқапа ҳама тарафа аҳлай мола биҷад нара. беҳад мол дар ҳолати хуб қарор дора. молаки аҳл хиро ба дараҷаи олиш. ина қафои мол бо як бори дигар бародарони азиз як бори дигар хушрӯ тамошо кунед мола ки ягон камдӣ надора. аввалаш худо касере ки насиб кунад мол кунад, успех кунед, харидорӣ кунед бародарони азиз. лайк подписатсияро фаромӯш накунед. мегзанем ба нархи навои мол. мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. номерои телефон 917 38 98 78. дар ин номеро ватсап имо ҳаст. нархи мо 16 000 сомон. муомилат дорад. доставкарам дора бародаро. аз ҳисоби мол муомилаи хуб шавад иншоалло. доставкарам дора ба тамоми ноҳияҳои вилояти Хатлон. касоне ки харидор бошанд метавонанд ки занг бизананд, пурсонӣ кунанд бародарони азиз, харидорӣ кунанд. комментариҳои хуб бинависед бародарони азиз. то ки пешравии кори мо гарда бо наворҳои хубу ҷолиб бисёртар гардад. то наворҳои оянда худоҳофизӣ мекунем. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. ба худованд амонатон кардем.